двойкора дидестен духтаро. Двойкои фасони хушрӯи туркӣ ҳозир скидкаи калон шудагай нигоҳ кунед. Бурук ира бинен худаш чанд сума бурукай. Футболкаша бинен. Комплект ҳамагӣ 50 сомон шок бори 180 сомона 50 сомон дар мағозаи турко. Инаи моделакоша бинен. Бурукоша бинен чӣ қадар клёшай. Аз ино дигар цветошам ҳастай. Хулоса нархаш 50 сомон ҳамагӣ двойкои фасон дар мағозаи Пари Принцесс. Бозори Корвон дар ино бисёр аксияҳои зур мекунанд. Бисёри аллакай ҷара медонанд. Ина касое ки бори аввал дидаста бошен дар бозори Корвон мағозаи Туркия ҳастай ки ана мехе борои зура тез арзон карда пешниҳод мекунанд. Марамат бозори Корвон тарафи тило бозор байни 11 و 12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ духтаро 41 магазини Пари Принцесс якора бинен охи хушручай ҳаминакошам ҳамагӣ 50 сомон шудагай. Юбочка шортик дора ҳа баъд вай дора футболка дора инчунин намхе абадочик дора ҳамаи хе хушрӯй материалша бинен чихе хушрӯй крестьянка диден кофточкаша нархаш ҳамагӣ 50 сомоне бовар мекунен. Бора хитон бинен дар ҳайрат мемонен охи духтаро нигоҳ кунен борои оригинали туркӣ ҳамагӣ 50 сомон шудагай бовар мекунен 50 сомон чӣ хеле медонен мағозаи турко тез аксияҳои зур дора. Ина марамат аксияи навбатишон барои шумо барои фарзандои шумо анами хел тройка ам бигем мешаи бои хел патяшка дора катиш хулоса 50 сомон ҳамин пеш чанд сомон буд 180 сомон буд ҳозир 50 сомон шудагай. Анакнун ана ина бинен бурукша бинен кременти ина бинен охи ира бинен чихо хушруча бор 50 сомон бовар мекунен турецки тоза. Ина марамат чӣ хеле медонен мағозаи туркора ма бисёр кадр мегирам бисёриё аллакай одат кардаган скидкои зури мағозаи анамин туркода марамат набора диден биёен сразаки аксияи навбатишон пешниҳод шудагай барои фарзандотон нами либосои беҳтарини туркии қиматира ҳамагӣ бо 50 сомон харидорӣ кунен. Ира бинен интихоб чихе зиёдай касе намедона гӯш кунен. Бозори Корвон айҷа тарафи тилобозор байни 11 و 12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ мағозаи рақами 41 Пари Принцесс марамат рақамашонам мемонам ҳозир скидка дар намихе борои қиматиам рафтеста иноям скидкои зур шудагай ҷудогона навор карда мефаҳмонам тона. Инаму двойкоям аксия дафтидагай тамоша бина мағозаи турко бо омадем ки чӣ аксия дошта бошанд. Марҳамат нигоҳ кунед двойкачиҳошон да гап нест ҳам шорточни ҳастай ҳам ласинашкати ҳаста бинен чихо хушруча нархаш 70 сомон 100 чанд сомона бор буд 800 боло буд 125 сомон ҳозир бошад 70 сомон шудагай. Сифаташ беҳтарин ай духтаро марамат кӯдакакотонда шушта мепӯшонен ира бинен чихе хушручаяй 70 сомон ҳамагӣ гуфтам ку ҳам шортикиш ҳам ласинагиш ҳастай кадом вариантш дар корайтона ина биёен чӣ хеле медонен мағозаи турко фақат скидкои зур мекунанд барое ки дасти аввал ай тамоми борои ё ҳамин примои айцехо мебиёя арзон ай ина марамат 70 сомон суроғара гӯш кунен аку бихезин биёен. Бозори Корвон тарафи тилобозор байни 11 و 12 дарвоза мешава ряди магазинои шишагӣ 41 магазин ира бинен ин қадар интихоб зиёдай ҳозир скидка дар анами борои қиматиам рафтестай арзон шудагиянд. биёен нархҳои вайро бо бифаҳмем. Ахира мефаҳмем ку шок мешавен 300 сомона падрасткови двойкаи туркӣ 150 сомон шудагай як баробар скидка бовар мекунед ҳам хушручая ки ай пеш ина марҳамат то 12 солара аз ами 6 сола то 12 солара размер меёбен беҳад сифати нағзакак дора мана моделакошам ҳар хелая ҳозир нишонтон метим ҳатман тамошо кунен то охира нигоҳ кунен медонен ку хеле стило чихе қиматан мана марамат дар мағозаи турко скидкаи грандиозни рафтестай нархошон 150 сомон любойташ ҳозир суроғара мефаҳмонам гӯш кунен. Бозори Корвон тарафи тилобозор байни 11 و 12 дарвоза охира бинен чихе хушрӯай спортстил байни 11 و 12 дарвоза мағозаи рақами 41 Пари Принцесс мана ин моделакша бинен микималша бо чихе фасончая ёхи аҷоибота шушта мепӯшонен раҳмат мегӯен 150 сомон падрасткови двойкаи фасоне ки бисёриё мекованд хел размериё ёфтаншам қин дар рости ина духтаро бо нархи дастрас биён аз мағозаи Пари Принцесс харидорӣ кунен ҳамагӣ 150 сомон шудагиай. Онам ки инам хеле скидкора нағз мебинен духтаро нигоҳ кунен гӯш кунен ина бачадораку биёен харидорӣ кунен бовар кунен 200 сомон буд двойка то 12 солара мешава турецкан ино то 12 солара мешава аҳамиятен ина мудуш футболкаш дига хелай вайш дига хелая капюшон дора
нархш ҳамагӣ 80 сомон шудагай. Бори турецки оригинал 80 сомоне бовар мекунед. Шушта мепушонед. Бори 200 сомон 80 сомон. Ина дига читон мефура духтарако. Бахезен биёин мағозаи турко. Инам хеле иқдоми зури бада пешниҳод кардагай. Ина барои муштариёш. Ина инош бо брижа катян. Иам ами нархая 80 сомоне качестваша бинен чиқа зурай. Шушта фарзандотон да мепушонед. Ҳамагӣ 80 сомон ай духтаро. Рақамора дар рӯи экран мондагием. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Анаки суроғашона мефаҳмонам. Бахезен биёин харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза мағозаи Пари Принцесс 41 мағоза мешад. Мана ба осонӣ пайдошон мекунед. Любойчи иҷада скидка рафтистай. Арзон шудагай ай нархҳои будагишон ҳамаш арзон шудаган. Кисаи дигаре ки дар мағозаи турко рафтистай нигоҳ кунед. Ози ҳам либосои бачагида ҳам духтарида гаптон мезанам гӯш кунед. 280 сомон будан нигоҳ кунед. Тройкачаи фасон ин худаш арзон буд тамошобино барое ки ҳама чиза то 300 чанд сомон мефурӯшанд. Ина 280 буд ҳозир скидка кати 199 сомон шудагай. бовар мекунед бинед ки хушрӯчая то размери подростковира ҳастай. Ана бачагишам ҳама хел тройкачаи воимаи фасони қиматӣ ҳозир 200 сомон шудагай. Марама 200 сомон. Ана баъд нигоҳ кунед иҷода интихоб чихои зиёд ай духтаро. ира бинен ҳама борои сифатҳои олӣ ҳама борои қиматӣ ҳозир 200 сомонӣ шудагай. 50 сомон скидка ҳам доранд, лекин бо анамихе борои қиматие ки 300-400 буд баъзеошато ҳозир 200 сомон шудагай. духтаро успед кунен. раҳмат меген беҳад скидкаҳои зур рафтистай мағозаи Пари Принцесста мағозаи туркода биёин ина барои фарзандотон бигирен пушаймон намешавед. нигоҳ кунед духтарако иношам ҳамин нарха. Мана иношам дидем рукакоша бинед чиқа хушрӯини обычняка нархаш ҳозир скидка кати 200 сомонай. бозори Корвон тарафи Тилобозор духтарако марамат биёен. тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза мешавад. яди магазинои шишагӣ ира биненохи шешта хушрӯй мағозаи рақами 41 Пари Принцесс ин мағозаро ҳама медона. баъд нигоҳ кунед духтаро скидка даранамхе борои нав коллексияи наве ки нав дуромадагай охи аз 20% то 50% иноям арзон мешаванд. мана духтарона писарона чизе мегирен аз 20% то 50% беҳтарин скидкаҳо рафтестай дар бораи эксклюзиви хушрӯи качественни бренд. суроғара фаҳмондум то на барои доставкаву дигару ина рақамҳо ҳастай бигирен сразу бинависен гуфти гапо кати хичон бо ҳам суҳбат шавем.